салом ҳамсояҷон. Нағз ҳастед? Дуруст ҳастед? Аҳволотон нағз? Худатон нағзед? Нағз, дурусте? раҳмат, Тенҷак ҳастед? нағз. ин саҳариқати аюн тарафи дарё омадед тенҷак? Ҳа, писарчая боғча бурда будам. ягон чӣ гум кардагӣ? Не, чӣ буд? потон қати замина кофтодеду? ҳамсоя, ҳолиам намефаҳмед ми. Занаки бешӯ шуд. Кам тарак нозу карашма мекунад я. ҳозирам ягон кас наёфтед ҳамсоя? Чӣ? шумо мана кӣ гумон кардед? ман якта зӯри қад баландаша ёфтагию. хай кани ба шунавима. лекин ана ҳамин занаки ҳамсоя мегӯяд ки чӣ мегӯяд? қад баланда нагир. оҳе, барои чӣ? барои он ки мардакои қадбаланд мегӯяд аз ҷиҳати таъмини рӯзгор тамоман каммасъулиятанд. нее? хай ягон қадпасташагӣ? не ҳамсоя намешавад. барои чӣ? барои он ки ана ҳамин занаки ҳамсоя мегӯяд ки мардаки қадпаста нагир ки мисли қадбаланд хӯрок мехӯраду аз дасташ бало ҳам намеояд. ҳамсояҷон, дар ҳамин мамлакати мо ду фирқа мардак зиндагӣ мекунад. қадбаланду қадпаст. қадбаландаш нашавад, қадпасташ ин хел бошад, дига мардак нест. ҳамсоя ҳаст ҳамсоя. ана ҳамин занаки ҳамсоя мегӯяд ки як мардакеро гир ки пеши сараш мӯй надошта бошад. аббо, барои чӣ? барои он ки ана ҳамун мардакое ки пеши сарашон мӯй надорад ҷудо хиратманд мешудед. ҳамсоя, шумо як чиз фикр кунед. мардаке ки пеши сараш мӯй надорад, ин хел мардакора синни солшон ба ҷо расидагия ва ё зан доранд, фарзанд доранд, набира ва абира доранд, мебахшимана ва ё шумоя мегиранд. наход ягон мардаки бемӯи безани ё занмурда ёфт нашавад. кадом якта бемӯа мера мепурсӣ ки зани ту зинда ё мурда? кай ҳамсоя ҳамаша мана ноз кардӣ, инаш ин хел, инаш он хел, инаш вай хел. биё ман як мардаке ёфтатиям ки пеши сараш мӯй дошта бошаю қафои сараш кал бошад. не ҳамсоя намешавад. ёр дар хонаву мо гирди ҷаҳон мегардем. ёфтам. чия? сара. чӣ хели сара? сари зираку доноя. кани ана ҳамон сари гуфтагии занаки ҳамсояро дар шумо дида истодам. ҳамсоя монеде? вай занаки ҳамсояи шумо 100 бор номаъқул кардааст. ба умеди сар нашав. ин сар соҳиб дораде? ҳамсоя? گوش کنید ای دوستان این ناله را، ناله درینه بزغاله رایی، هیگیگی و هیگیگی و هیگیگی روزه که بزغاله‌ام ایلاق رفت، رفته چوگان راغ رفتی، هیگیگی و هیگیگی و هیگیگی. وای پاچکای بزغالم پیاز که تکی خالم، وای پاچکای بزغالم پیاز که تکی خالم، من به خالم چی گویمی؟ بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی. بله. وای دمکی بزغالم جاربی دستی خالم، وای دمکی بزغالم جاربی دستی خالم، من به خالم چی گویم؟ بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی. وای شاخکای بزغالم کارچه‌ای دستی خالم، من به خالم چی گویم؟ بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی. هی بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی، بزاکم جیگی جیگی.
بله بزرگه آفرین دیدی چقدر بوزی زور بزرگه عجیب بزرگ بگم نه چا